Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Қабл аз он ки ба густариши нахустин барнома бипардозем, бояд сухани чанд аз бузургӣ ва шаҳомати ҳакими Тӯсӣ ва шоҳномаи безаволи ӯ бигӯем. Суханшиносони ҷаҳон бар сари онанд, ки Фирдавсӣ бо шоҳномаи хеш дар радифи Ҳомери юнонӣ, Вергилии румоиён, Данти италиявиён ва Милтони инглисон мақом дорад ва шоири доҳӣ маҳсуб мешавад. Донишманди беназири эронӣ Маликушшуаро Баҳор устод Фирдавсиро дар мақоми пайғамбарӣ мешиносад ва шоҳномаро Қуръони аҷам мешуморад. Шоҳнома ҳаст беиғроқ Қуръони аҷам, рутбаи донои Тӯсӣ, рутбаи пайғамбарӣ. Ибни Ямини Фарёмадӣ дар ситоиши Фирдавсӣ фармудааст: сиккае кан дар сухан Фирдавсии Тӯсӣ нишонд, то напиндорӣ ки кас аз зумраи фурсӣ нишонд. Аввал аз болои курсӣ бар замин омад сухан, ӯ дигар бораш ба боло бурду бар курсӣ нишонд. Шоҳнома на танҳо азамати рӯҳ ва замири дарёсиришти Фирдавсиро, балки азамати рӯҳи мардумони эрон нажодро, балки бештар аз ин рӯҳи қавӣ ва бешикасти инсони вораста, озод ва худшинохтаро бозгӯ мекунад. Ин абармарди таърих, ин бузургвори шеъру адаб тавонистааст дар ҷаҳони обу гил ҷаҳони рӯҳу дил бисозад ва ин ҷаҳони рӯҳу дил ғановатмандтар аз ҷаҳони обу гил буда ва хоҳад буд. Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ тобноктарин гавҳари фарҳанги мардуми мост. Ин китоб бозгӯкунандаи сарнавишти пурмоҷаро ва пурфоҷиаи инсони бофарҳанг, инсони пуртакопӯ ва диловар, миҳанпараст, худованди наҷибтарин ва латифтарин афкору эҳсос, имону ихлос ва розу ниёз, инсони набарду пирӯзиҳо, инсони дар миёни нерӯҳои аҳурамаздоӣ ва аҳриманӣ ва билониҳоя инсони пирӯз дар майдонҳои талошҳои абадӣ барои бахту иқболи инсонҳои дигар будааст. Аз ин хотир дар дарозои таърих дар ситоиши Фирдавсӣ ва шоҳномаи ӯ он қадар меҳрнома ва сипосномаҳо иншод шудаанд, он қадар сарҳо дар пои ҳайкали ин халлоқи сухан ба суҷуд рафтаанд, он қадар забонҳо дар ҳамду санои ӯ кушода шудаанд, ки зикри он ҳама инҷо гунҷоиш надорад. Биноҳои обод гардад хароб зи борону аз тобиши офтоб. Пай афкандам аз назм кохи баланд, ки аз боду борон наёбад газанд. Бадин нома бас умрҳо бигзарад, бихонад ҳар он кас ки дорад хирад. Намирам аз ин пас ки ман зиндаям, ки тухми суханро парокандаям. Ҳар он кас ки дорад ҳуш ва рой ва дин, пас аз марг бар ман кунад офарин. Басо қаламкашон дар таҳсини Фирдавсӣ хома суданд, ҳамчунон ки дар Эрон, Афғонистон, Ҳиндустон ва дигар мамолик. Мо дар ҳар барнома чун маврид даст диҳад, аз онҳо пораҳое барои сомеин пешкаш мекунем. Ҳоло бисёр барҷо медонем, аз шоири арҷманди тоҷик Бозор Собир хоҳиш мекунем, то ӯ як шеъри худро ба унвони Фирдавсӣ бихонад. Хуршед рафту аз паси хуршед баста шуд мехи ситоракӯби дари чармпӯши шаб. Шабкӯраи нигоҳи ман аз лонааш парид, вақте навохт соати бурҷе ба гӯши шаб. Беҳису беасар ба қади кӯча рост монд, як лаҳза пои бефараи мӯсафеди роҳ, як лаҳза дасти бефараи мӯсафеди роҳ. Яъне ба мавҷи раҳгузарон соат истод, истод мавҷу соати устун наистод. Яъне ки шуд кашида раги дасту пои роҳ, аммо нашуд кашида раги дасту пои вақт. Яъне ки шуд фишурда раги дасту пои роҳ, аммо нашуд фишурда раги дасту пои вақт. Пас шаб чу мурхори сиёҳи дарозпашм, пас шаб чу мурхори сиёҳи дарозпашм, аз тӯдаҳои раҳгузарон фавҷи мур дид. Ин дам даҳон кушоду забон бар замин ниҳод, ин фавҷ дар забони пур аз мӯякаш хазид. Монанди мур раҳгузаронро фурӯ кашид, мури хаёлие таги пероҳанам давид. Як лаҳза дида бастаму дидам ман аз дарун, бар шахси шоире ки бувад соати сутун. Мегардад он ба вақти даруну буруни халқ, мегардад он ба соати касру бутуни халқ. Яъне ки халқ менигарад аз чаҳор сӯ, яъне ки халқ менигарад аз чаҳор сӯ, бо чашми дил ба ақрабаи мисраҳои ӯ. Зангула зад аз олами наздику дури форс, чун соати тиллоии бурҷи шуури форс. Фирдавсӣ ҳазор қадамсола пешу хеш, Фирдавсии ба сол қадам монда пеш пеш. Яъне ки пеши аҳли қалам то ҳазор сол, яъне ки пеши аҳли қалам то ҳазор сол, яъне ки хеши аҳли аҷам то ҳазор сол. Чун шоиру нарафта даме хоб дар лаҳад, чун соату нахуфта дар ин умри беадад, бар мили мисраҳои расояш ки як лак аст, тозӣ ба тохтан нарасиду намерасад. Ин ровӣ қаламраси сосониёни вақт, ин ровӣ қаламраси сосониёни вақт, ин шоири қаламрави сомониёни вақт, дар маркази замин қалами тези хешро чун яккамех кофта лангар намудааст, бо лангари забони дарӣ рахши хешро. Ҳарчанд 35 будаш умри шоирӣ, дар сини шеър аз ӯ нагузаштааст шоире. Дар 35 шоирӣ шуд пири шоирон, оби сухан чашиду бишуд хизри шоирон. Яъне агар навинаи аз ӯ ту охирӣ, деринаи агар ки ту дерина охирӣ. Меёрам аз навиштагарон ин навишта ман, меёрам аз навиштагарон ин навишта ман, ҳамчун даҳо муҷассамае гашта дар сухан, бо он лабе ки буда лаби гӯри аҳриман, бо он қаде ки буда қади гӯри аҳриман, бо он нигаҳ ки буда таҳи гӯри аҳриман. Та дасти ӯ чу шоири сарводаи аҷам ангушти бобарака бароварда аз қалам, Маҳмудро такондаву худро такидааст, чун ҷома аз дарун ба бурун чапа кардааст, чун ҷома аз бурун ба дарун чапа кардааст. Дар аҳди умри мухтасари шоирии ӯ, дар аҳди умри мухтасари шоирии ӯ ҳам истилоҳи паҳлавӣ, ҳам паҳлавонӣ буд. Аз баъди умри мухтасари шоирии ӯ ин истилоҳи паҳлавӣ чун паллавӣ намуд. Аз баъди умри мухтасари шоирии ӯ дар Балху, дар Ҳариву Бухорову Хуталон дар хурди зиндагонӣ наомад чакомае, номуси шоирона бадал шуд ба ҷомае, номуси шоирона бадал шуд ба ҷомае. Бас шоирон ки боми фалакро гузоштанд дар зери пойҳои каҷи Алпи Арслон, рӯям сиёҳ ки шоирӣ як номи холӣ шуд, санги мазору мақбараҳо лек олӣ шуд. Меёрам аз навиштагарон ин навиштаро, Фирдавсӣ чун завола суханро сириштааст, бо лаҳҷаи дариву ба хуни сиёҳвӯш бар мо калимаҳои шаҳодат навиштааст. Гӯянд агар калимаи худро ту арза кун, мехонам аз навиштаи Фирдавсӣ байтҳо, чун аз ҷавобнома ба монанди мурдаҳо. Хуршед рафту аз паси хуршед баста шуд, мехи ситоракӯби дари чармпӯши шаб. Шабкӯраи нигоҳи ман аз лонааш парид, вақте навохт соати бурҷе ба гӯши шаб. Бисёр ташаккур, шоири азиз. Ҳоло то сухан ба дарозо накашад, чанд сухан аз забони худи Фирдавсӣ бишнавем, ки андар фароҳам овардани Шоҳнома чӣ мефармояд. Ин пораро аз оғози Шоҳнома донишманди муҳтарам Абдуқоҳир Манёзов қироат мекунад. سخن گفته شد، گفتنی هم نماند. من از گفته خواهم یکی با تو راند. سخن هرچی گویم همه گفته اند، بری باغ دانش همه رفته اند. اگر بر درختی برومند جای، نیابم که از بر شدن نیست رای. کسی کو شود زیر نخلی بلند، همان سایه زو باز دارد گزند. توانم مگر پایگه ساختن، بری شاخ آن سروی سایه فگن. کز این نامه نامور شهریار، بگیتی بمانم یکی یادگار. تو این را دروغ و فسانه مدان، به یکسان روش در زمانه مدان. از او هرچه اندر خورد با خرد، وگر بر رهی رمز معنی برد. یکی نامه بود از گهی باستان، فراوان بدو اندرون داستان. پراکنده در دست هر موبدی، از او بهره برده هر بخردی. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. پژوهنده روزگاری نخوست، گذشته سخنها همه باز جوست. ز هر کشور موبد سال خورد، بیاورد که نامه را گیرد کرد. بپرسیدشان از نژاد کیان، وزان نامداران فرخ گوان. که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدر به ما خوار بگذاشتند. چگونه سر آمد به نیک اختری، بر ایشان همه روز کنداوری. بگفتند پیشش یکایک میهان، سخنهای شاهان و گشتی جهان. چو بشنید زیشان سپه بود سخن، یکی نامور نامه افکند بون. چنان یادگاری شدن در جهان، برو آفرین از کهان و میهان. چنان که از تاریخ می‌دانیم، از شاعران دربار سامانیان ابو منصور محمد دقیقی مروی بر روایت بخاری یا سمرقندی به نظم کردن داستان شاهنامه منصور مأمور بوده، تخمینا 1000 بیت انشا کرده از طرف غلام خود کشته شد و این اقدام شایسته در نیمه راه ماند. فردوسی چون به انشای شاهنامه پرداخت، با کمال عالی همتی، جوانمردی و پاک مشربی قسمت سروده دقیقی را در ضمن داستان خود می آورد و قصه را دوام می کند. اینجا مورد آن است که از آغاز شاهنامه باب داستان دقیقی شاعر را بشنویم. این باب را صحابیدین صدیقوف روایت می کند. چو از دفتر این داستانها بسی، همی خواند خواننده بر هر کسی. جهان دل نهاده بدین داستان، همه بخردان نیز و هم راستان. جوانی بیامد کشاده زبان، سخن گفتنی خوب و روشن روان. به نظم آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دلی انجمن. جوانیش را خوی بد یار بود، ابابت همیشه به پیکار بود. بر او تاختن کرد ناگاه مرگ، به سر بر نهادش یکی تیره ترگ. بدان خوی بد جان شیرین بداد، نبود از جهان دیلش یک روز شاد. یکایک از او بخت برگشته شد، به دستی یکی بنده بر کشته شد. برفت او و این نامه ناگفته ماند، چنان بخت بیداری او خفته ماند. خدایا ببخشا گناهی ورا، بیفزای در حشر جاهی ورا. سپس فردوسی با چه اندیشه ها به کار شاهنامه پرداختنش را حکایت می کند. دل روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. که این نامه را دست پیش آورم، ز دفتر به گفتار خویش آورم. بپرسیدم از هر کسی بیشمار، بترسیدم از گردش روزگار. مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. و دیگر که گنجم وفادار نیست، همان رنج را کس خریدار نیست. زمانه سراسر پر از جنگ بود، به جویندگان بر جهان تنگ بود. بدین گونه یک چند بگذاشتم، سخن را نهفته همی داشتم. ندیدم کسی کش سزاوار بود، به گفتار این مرمرا یار بود. ز نیکو سخن به چه اندر جهان، بر او آفرین از کیهان و میهان. اگر به نبودی سخن از خدای، نبی کی بودی نزد ما رهنمای. به شهرم یکی مهربان دوست بود، Ту гуфтӣ ки бо ман ба як пӯст буд. Маро гуфт хуб омад ин рои ту, ба некӣ гарояд ҳами пои ту. Набишта ман ин номаи паҳлавӣ ба пеши ту орам, магар нағнавӣ. Кушода забону ҷавонит ҳаст, сухан гуфтани паҳлавонит ҳаст. Ту ин номаи хусравон боз гӯй, бадин ҷӯй назди миҳон обрӯй. Чу овард ин нома наздики ман, барафрӯхт ин ҷони торики ман. Шоҳномахонӣ анъанаи қадимии халқҳои мост. Дар маҳфилҳо, дар фурӯғи шам мардум ҷамъ омада достонҳои шоҳномаро мехонданд, аз ӯ баҳра мебардоштанд, сабақи ибрат мегирифтанд. Беҳуда нагуфтаанд, ки ҳар он кас ки шаҳномахонӣ кунад, агар зан бувад, паҳлавонӣ кунад. Ин байт қаринаи дигаре ҳам дорад: ҳар он кас ки шаҳномахонӣ бувад, агар зан бувад, қаҳрамонӣ кунад. Ҳардушам хуб аст. Ва инак мо низ ба шоҳномахонӣ оғоз мекунем. Шоҳнома аз достони подшоҳии Каюмарс шурӯъ мешавад, ки 30 сол мулуки аҷам будааст. Каюмарсро писаре буд Сиёмак ном, ки аз дасти дев кушта мешавад. Сиёмак писаре дошт бо номи Ҳушанг. Ӯ ба назди ниёи хиш Каюмарс вайлакунон меояд, аз ӯ маслиҳат хоста ба ҷанги дев меравад ва ӯро мекушад. Дар ин миён Каюмарс шоҳ низ аз ҷаҳон дар мегузарад. Ҳушанг бар тахти подшоҳӣ менишинад. Ҳосил кардани оташ ва бунёд ниҳодани ҷашни сада ба номи Ҳушанг марбут аст. Пас аз 40 соли подшоҳии Ҳушанг, писараш Таҳмураси Девбанд ба тахт ҷулус мекунад. Пас аз 30 сол писари ӯ Ҷамшид ба тахти подшоҳӣ менишинад. Подшоҳии Ҷамшид 700 сол будааст. Чун ҳусни таваҷҷӯҳи Фирдавсӣ ба Ҷамшид хеле зиёд аст, мо низ шаҳномахонаро аз достони Ҷамшид шурӯъ мекунем. Устод муҳтарам, оғози достони Ҷамшид бо овози шумо шурӯъ мешавад. Ташаккур. مایه جمشید فرزندی اوی، کمر بسته و دل پر از پند اوی. برآمد بر آن تخت فرخ پدر، بر رسم کیان بر سرش تاج زر. کمر بست با فر شاهنشهی، جهان سر به سر گشت او را رهی. زمانه برآسوده از داوری، به فرمان او دیو و مرغ و پری. جهان را فزوده بدو آبروی، فروزان شده تخت شاهی بدوی. منم گفت با فره ایزیدی، همم شهریاری و هم موبدی. بدان را ز بد دست کوته کنم، روان را سوی روشنی ره کنم. نخست آلتی جنگ را دست برد، دری نام جستن به گردان سپرد. به فری کیی نرم کرد آهنا، چو خود و زره کرد و چون جوشنا. چو خفتان و چون درع و برگستوان، همه کرد پیدا بر روشن روان. بدین اندران سال 50 رنج، ببرد و از این چند بنهاد گنج. دیگر 50 اندیشه جامه کرد، که پوشند هنگام بزم و نبرد. ز کتان و ابریشم و موی و قز، قصب کرد پرمایه دیبا و خز. بیاموخت شان رشتن و تافتن، به تار اندرون پود را بافتن. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یکسر آموختن. Чу ин карда шуд сози дигар ниҳод, замона бадӯ шод ва ӯ низ шод. Зи ҳар пешавар анҷуман гирд кард, бадин андарун низ 50 хурд. Гурӯҳе ки котузиён хонияш, ба расми парастандагон донияш. Ҷудо кардашон аз миёни гурӯҳ, парастанда ро ҷойгаҳ кард кӯҳ. Бадон то парастиш буд корашон, навон пеши равшан ҷаҳондорашон. Сафе бар дигар даст биншонданд, ҳаме ном найсориён хонданд. Куҷо шермардони ҷанговаранд, фурӯзандаи лашкару кишваранд. Каз эшон буд тахти шоҳӣ ба ҷой, ваз эшон буд номи мардӣ ба пой. Насудӣ се дигар гурӯҳ ро шинос, куҷо нест бар кас аз эшон сипос. Бикоранд ва варзанд ва худ бидраванд, ба гоҳи хӯриш сарзаниш нашнаванд. Зи фармон сарозода ву жандапӯш, зи овози беғора осуда гӯш. Тан озод ва обод гетӣ барӯй, баросуда аз довару гуфтугӯй. Чӣ гуфт он сухангӯи озода мард, ки озода ро коҳилӣ банда кард. Чаҳорум ки хонанд аҳду хашӣ, ҳамон даст варзон ки бо саркашӣ. Куҷо корашон ҳамгинон пеша буд, равоншон ҳамеша пурандеша буд. Бадин андарун сол 50 низ, бихӯрд ва бубахшид бисёр чиз. Аз ин ҳар яке ро яке пойгоҳ, сазовор бигзид ва бинмуд роҳ. Ки то ҳар кас андозаи хеш ро бубинад, бидонад каму беш ро. Бифармуд девони нопок ро, ба об андар омехтан хок ро. Ҳар онч аз гил омад чу бишнохтанд, сабук хишт ро калбад сохтанд. Ба санг ва ба гач дев девор кард, нахуст аз бараш ҳандасӣ кор кард. Чу гармобе ва кохҳои баланд, чу айвон ки бошад паноҳ аз газанд. Зи хора гуҳар ҷуст як рӯзгор, ҳаме кард зу равшанӣ хостор. Ба чанг омадаш чанд гуна гуҳар, чу ёқут ва беҷода ва симу зар. Зи хора ба афсун бурун оварид, шуд он бандҳо ро саросар калид. Дигар бӯйҳо ро хуш овард боз, ки доранд мардум ба бӯяш ниёз. Чу бону, чу кофур ва чун мушки ноб, чу уд ва чу анбар, чу равшан гулоб. Пизишкӣ ва дармони ҳар дардманд, дари тандурустӣ ва роҳи газанд. Ҳамон розҳо кард низ ошкор, ҷаҳон ро наёмад чунӯ хостор. Гузар кард зон пас ба киштӣ бар об, зи кишвар ба кишвар баромад шитоб. Чунин сол 50 биварзид низ, надид аз ҳунар бар хирад баста чиз. Ҳамон карданиҳо чу омад падид, ба гетӣ ҷуз аз хештан кас надид. Чу он корҳои вай омад ба ҷой, зи ҷои меҳин бартар овард пой. Ба фарри киёнӣ яке тахт сохт, чӣ моя бадӯ гавҳар андар нишохт. Ки чун хостӣ дев бардоштӣ, зи ҳомун ба гардун барафроштӣ. Чу хуршеди тобон миёни ҳаво, нишаста барӯ шоҳи фармонраво. Ҷаҳон анҷуман шуд бари тахти ӯй, фурӯ монда аз фарраи бахти ӯй. Ба ҷамшед бар гавҳар афшонданд, мар он рӯз ро рӯзи нав хонданд. Сари соли нав ҳурмузи фарвардин, баросуда аз ранҷ тан дил зи кин. Бузургон ба шодӣ биёростанд, می و جام رامشگران خواستند. چنین روزی فرخ از آن روزگار، بمانده از آن خسروان یادگار. چنین سال 300 همی رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان بسانی رهی. به فرمانش مردم نهاده دو گوش، ز رامش جهان بود پرآواز نوش. چنین تا برآمد بر این سالیان، همی تافت از شاه فری کیان. جهان بود به آرام از او شادکام، ز یزدان بدو نو به نو بود پیام. چو چندی برآمد بر این روزگار، ندیدند جز خوبی از شهریار. جهان سر به سر گشته او را رهی، نشسته جهاندار با فرهی. یکایک به تختی مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن کس ندید. منی کرد آن شاه یزدان شناس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. چنین گفت با سالخورده مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. هنر در جهان از من آمد پدید، چو من نامور تخت شاهی ندید. جهان را به خوبی من آراستم، چنان گشت گیتی که من خواستم. خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم و شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاست. به دارو و درمان جهان گشت راست، که بیماری و مرگ کس را نکاست. جز از من که برداشت مرگ از کسی، وگر بر زمین شاه باشد بسی. شما را ز من هوش و جان در تن است، به من نگرود هر کی آهرمن است. گر ایدون که دانید من کردم این، مرا خواند باید جهان آفرین. همه موبدان سر فکندن نگون، چرا کس نیارست گفتن نه چون. چو این گفته شد فر یزدان ازوی، گسست و جهان شد پر از گفت و گوی. هر آن کس ز درگاه برداشت روی، نماندی به پیشش یکی نامجوی. 23 سال از دری بارگاه، پراکنده گشتند یک سر سپاه. منی چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. چی گفت آن سخنگوی با فر و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دلش اندر آید ز هر سو هراس. به جمشید بر تیره گون گشت روز، همی کاست زو فر گیتی فروز. همی راند از دیده خون در کنار، همی کرد پوزش بری گیردکار. همی کاست زو فره ایزدی، برآورده بر وی شکوهی بدی. داستان ضحاک با پدرش. یکی مرد بود اندر آن روزگار، ز دشتی سواران نیزه گذار. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، ز ترسی جهاندار با باد سرد. که مرداس نامی گرانمایه بود، به داد و دهیش برترین پایه بود. مر او را ز دوشیدنی چارپای، ز هر 1000 آمدندی بجای. بز و اشتر و میش را همچنین، Ба дӯшандагон дода буд пок дин. Ҳамон гов дӯшон ба фармонбарӣ, ҳамон тозӣ аспони ҳамчун парӣ. Башир он касеро ки буди ниёз, бадон хоста даст бурди фароз. Писар буд мар он покдин ро яке, каш аз меҳр баҳра набуд андаке. Ҷаҳонҷӯй ро ном Заҳҳок буд, далеру сабуксору нопок буд. Ҳамон девараспаш ҳаме хонданд, чунин ном бар паҳлавӣ ронданд. Куҷо бевар аз паҳлавони шумор, буд дар забони дарӣ 10,000. Аз аспони тозӣ ба заррин ситом, варо буд бевар ки бурданд ном. Шабу рӯз буди ду баҳра базин, зи роҳи бузургӣ на аз роҳи кин. Чунин буд ки Иблис рӯзи пагоҳ биомад ба сони яки нек хоҳ. Дили меҳтар аз роҳи некӣ бибурд, ҷавон гӯш гуфтори ӯро супурд. Ҳамоно хуш омадш гуфтори ӯй, набуд огаҳ аз зишт кирдори ӯй. Бадӯ дод ҳушу дилу ҷони пок, пароканд бар тораки хеш хок. Чу Иблис донист ку дил бидод, бар афсонааш гашт наҳмору шод. Фаровон сухан гуфту зебову нағз, ҷавон ро зи дониш диҳӣ буд мағз. Ҳаме гуфт дорам суханҳо басе, ки он ро ҷуз аз ман надонад касе. Ҷавон гуфт баргӯю чандин мапой, биомӯз моро ту эй нек рой. Бадӯ гуфт паймонт хоҳам нахуст, пас он гаҳ сухан баркушоям дуруст. Ҷавон некдил буд паймонш кард, чунон ку бифармуд савганд хурд. Ки рози ту бо кас нагӯям зибун, зи ту бишнавам ҳарчи гӯйӣ сухун. Бадӯ гуфт ҷуз ту касе дар сарой, чаро бояд эй номвар кад худой. Чӣ бояд падар чун писар чун ту буд, яке пандат аз ман бибояд шунуд. Замона бадин хоҷаи сол хурд, ҳаме дер монад ту андар навард. Бигир ин сари моя даргоҳи ӯй, туро зебад андар ҷаҳон ҷои ӯй. Бар ин гуфтаи ман чу дори вафо, ҷаҳонро ту бошӣ яке подшоҳ. Чу Заҳҳок бишнид андеша кард, зи хуни падар шуд дилаш пур зи дард. Ба Иблис гуфт ин сазовор нест, дигар гӯй кин аз дари кор нест. Бадӯ гуфт гар бигзарӣ зин сухан, битобӣ зи паймону савганди ман. Бимонад ба гарданд савганду банд, шави хору монад падар тарҷуманд. Сари марди тозӣ ба дом оварид, чунон шуд ки фармони ӯ баргузид. Бипурсид кин чора бо ман бигӯй, набартобам аз роҳи ту ҳеҷ рӯй. Бадӯ гуфт ман чора созам туро, ба хуршид сар барфарозам туро. Ту дар кор хомӯш мебошу бас, набояд маро ёрӣ аз ҳеҷ кас. Чунон чун бибояд бисозам тамом, ту тиғи сухан бармакаш аз نیام. مر آن پادشا را در اندر سرای، یکی بوستان بود بس دلکشای. گران مایه شبگیر برخاستی، ز بهری پرستش بیاراستی. سری تن بشستی نهفته به باغ، پرستنده با او نبردی چراغ. به آن رای واژونه دیوی نژند، یکی ژرف چاهی به ره بر بکند. پس ابلیس واژونه این ژرف چاه، به خاشاک پوشید و بسپرد راه. شب آمد سوی باغ بنهاد روی، سری تازیان مهتری نامجوی. چو آمد به نزدیک آن ژرف چاه، یکایک نگون شد سری بخت شاه. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مرد یزدان پرست. به هر نیک و بد شاهی آزاد مرد، به فرزند بر نازده باد سرد. همی پروریدش به ناز و برنج، بدو بود شاد و بدو داد گنج. چنان بدکنی شوخ فرزندی اوی، نجست از ره شرم پیوندی اوی. Ба хуни падар гашт ҳам достон. Зи доно шунидастам ин достон, ки фарзанди бад гар бувад нарра шир, ба хуни падар ҳам набошад далир. Агар дар ниҳонӣ сухан дигар аст, пажӯҳандаро роз бо модар аст. Писар ку раҳо кард расми падар, ту бегона донаш, махонаш писар. Фурӯмоя Заҳҳоки бедодгар, бадин чора бигрифт гоҳи падар. Ба сар барниҳод афсари тозиён, бар эшон бубахшуд суду зиён. Чу Иблис пайваста дид он сухун, яки банди дигар навафканд бун. Бадӯ гуфт: чун сӯи ман тофтӣ, зи гетӣ ҳама коми дил ёфтӣ. Агар ҳамчунин низ паймон кунӣ, напечӣ зи гуфтору фармон кунӣ. Ҷаҳон сар ба сар подшоҳӣ турост, даду дом бо мурғу моҳӣ турост. Чу ин гуфта шуд, сози дигар гирифт, дигаргуна чора гирифта шигифт. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Анҷоми гуфтори адабӣ.